ҳар рӯз садҳо муҳоҷирон ба номи қалобон меафтанд ки аз WhatsApp, Telegram ва мессенҷерҳо истифода мебаранд то пул ва маълумоти шахсиро аз шумо бигиранд. онҳо худро дӯсти шумо, корманди ширкат ё рекрутер муаррифӣ карда, эҳтимоли шуморо ба даст меоранд. чӣ тавр қалобон дар мессенҷерҳо амал мекунанд? пешниҳоди фоидаовар ё кӯмаки фаврӣ пешниҳод мекунанд. линкҳо ва файлҳои хатарнок мефиристанд. барои хизматрасонии ҳуҷҷатҳо пул талаб мекунанд. ба шумо дар мессенҷерҳо навишта бемуҳосиба кор пешниҳод мекунанд. шартнома ва тасдиқи ширкат мефиристанд, аммо сомонаи расмӣ надоранд. музди меҳнатро аз расмӣ бештар, яъне 12 аз 121 фунтро дар як соат, манзили ройгон ё чиптаи парвоз ваъда мекунанд. барои раводид ё ҳуҷҷатҳои пешпардохт талаб мекунанд. дар хотир доред, ки аксари эълонҳои кор дар Британияи Кабир, ки дар Facebook, Instagram, WhatsApp ё Telegram дида мешаванд, фиребанд. чӣ тавр худро муҳофизат кунем? ҳамаи маълумотро дар сомонаҳои расмӣ санҷед. маълумоти шахсии худро ба касе нафиристед. барои амнияти бештар, аккаунтҳо дуфактори ҳифзро фаъол созед. ба линкҳои номаълум нагузаред, онҳо метавонанд вирус дошта бошанд. ҳар як пешниҳодро бо диққат санҷед. агар чизе хеле хуб ба назар расад, эҳтимолан фиреб аст. ба шахсони ношинос пул нафиристед. агар касе аз шумо пул ё маълумоти шахсӣ талаб кунад, ин қалобӣ аст. эҳтиёт бошед.